Президенти Ассоциацияи бокси ҳаваскори байналмилалӣ Умар Кремлёв бо ҳайати кормандони худ ҷиҳати шиносоӣ бо вазъи бокси Тоҷикистон ва ошноӣ бо мутахассисону варзишгарон ба шаҳри Душанбе ташриф овард. Дар доираи сафари худ Умар Кремлёв бо масъулини варзиши Тоҷикистон мулоқот намуда вазъи бокси кишварро баррасӣ кард. Ассоциацияи бокси ҳаваскори байналмилалӣ мехоҳад ки бокс яке аз машҳуртарин намудҳои варзиш дар Тоҷикистон гардад. Тоҷикистон низ дорои варзишгарони бо маҳорат ва таърихи бои мужзанони бузурги ҷаҳонӣ аст, гуфт зимни мулоқот Умар Кремлёв. Кремлёв бо варзишгарону мураббиён тамрини дастаҷамъӣ якҷоя роҳандозӣ намуда ба ин васила бо варзишгарон аз наздик шинос шуд. Дар доираи сафари худ ба Тоҷикистон якчанд масъалаҳои марбут ба бокс ҳаллу фасл шуда қарорҳои лозима қабул гардиданд. Аз ҷумла рӯзҳои наздик барои варзишгарону мураббиёни тоҷик семинар ва курсҳои такмили ихтисос ташкил карда мешавад ки ин имкон медиҳад то варзишгарони тоҷик дар мусобиқоти сатҳи байналмилалию ҷаҳонӣ ҳунарнамоӣ хуб намоянд. Инчунин семинарҳои махсус барои доварон ҷиҳати роҳ ёфтани онҳо ба кумитаҳои ассоатсия ва мусобиқаҳои байналмилалию ҷаҳонӣ ташкил карда мешавад. Умар Кремлёв мактаби бокси тоҷикро бузург хонд ва иброз дошт ки мужзанони тоҷик метавонанд дар ояндаи наздик қаҳрамону ҷоизадорони ҷаҳонӣ гарданд. Сегодня что я хотел этим, не то чтобы показать, я просто хотел встретиться спортсменами, поговорить, провели совместную тренировку и после тренировки обсудили, что им не хватает, чем от меня моя какая нужна помощь, чтобы создать для них условия. Ведь мы, спортивные функционеры, обязаны создавать условия, не командовать ими, а создавать для них условия. Вот я сегодня эту работу выполняю. Потренировался с ними и обсудили, что мы будем делать, чем им помочь и какие дальнейшие успехи бокса, международной ассоциации, что она сейчас будет делать максимум, создавать призовой фонд на каждых турнирах. Рассказал, что планируется Кубок президента провести, и мы, как международная ассоциация, хотим сделать большие призовые здесь, чтобы у них бокс был не только любимым видом спорта, хобби, а еще и работой. зимни вохӯрӣ тасмим гирифта шуд ки Федератсияи бокси Тоҷикистон бо дастгирии ин созмон барои пешрафти бокс ва дарёфти чеҳраҳои наву арзанда мусобиқаҳоро дар миқёси ноҳия ва вилоят бештар менамоянд. Ҳамчунин бо истифода аз шароити мусоид ва боду ҳавои диёр ташкили машқҳои дастаҷамъона дар кӯҳу доманаҳои кишвар ҳам ба нақша гирифта шуд. Иштирокчиёни ин ҷамъомад ҳам аз дидор ва ошноӣ бо собиқадорони соҳа якҷаҳон маънӣ гирифта аз иқдомҳои пешгирифта болидаруҳ гаштанд. Дар Фарҷом Ассоатсияи бокси ҳаваскори байналмилалӣ ба варзишгарон сару либос ва лавозимоти варзишӣ тақдим кард. Ҳамчунин ба дигар мактабу толорҳои бокси ҷумҳурӣ ин тӯҳфаҳо дастрас карда мешаванд.